Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. Бардорон Opel Astra F аст ки дар кузифи хачебек соли барои 6 1993 сола ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 4 та дискаҳои худ, 4 та баллонҳои 60%, 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Хадавои нав када мега, яъне ки сайзтани мошин хуба бе ягон камбудӣ, салоншам тоза аст ки дар ҳолати корӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дангара. Нархаш 20,000 сомон, ки боз камтар дига муомила мекунем, мега фақат одамони харидор бошанд муомила дорад. Вариантҳои алиши аст. Бо ягон Opel-ои караван кати алиш мекунем, мега хай қайтишон бо маслиҳат мекунем. Рақамҳои Тоҷикистоншон аст кор мекунем ва рақамҳои Россияшон имо WhatsApp дорад, метавонед занг зада ки нависен, дига маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар бардорам хали мошини фурӯшӣ дошта бошонед ки хона, замин, квартира, метавонед ки дар номери имо WhatsApp рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мошини фурӯши навбатӣ аст. Дӯстон, Opel Astra F аст ки дар кузифи караван аст. соли барои 6 1997 сола мега соҳиб шуд. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. мотор мега 100%, хадавои кадаги балонош, яъне ки среди мега 70% аст мега соҳиб шуд. 4 та калпак салон тоза дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон, аз раднои краска аст, бе ягон камбуда, бештар маълумотша аз худашон мегирем. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 22500 сомон, ки боз муомила мекунем, мега фақат одамони харидор бошанд, ёки занг зананд, ёки биан ай пеш савдо мекунем, фақат одамони харидор. мошин яъне ки арзони бад аст, намедонам ба чӣ хотир. хай агар ки мошина нафрӯхта бошанд, шумо метавонед ки савдо када харен. рақамҳошон дар поини видео маромад занг занед, бештар маълумотша гирем. мошини фурӯши навбатӣ аст. бардорон Mercedes Benz C-класс C-чка соли барои 6 1996 сола сӯзишвориш бензини холия мега соҳиб шуд. объем мотораш 2 литр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та баллони, кондиционер, электропакет 4 дар. хоб мошин мега ба пулт заводид мешавад, мега пулт кадагем ай берун заводид мешавад, мега соҳиб шуд. кожни салон мега дорад, старт стопа мега, самбуфер мега, клим контрол дорад мега, яъне ки мошина полни худ объемни ва замонави кадаги мега соҳиб шуд. хай бо дига маълумотша худатон мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 43000 сомон, ки камтар дига бо арзон мекунем, мега соҳиб шуд. ба кадом дӯстоне ки агар ягон маълумоташ фаҳмона бошад, рақамҳошон дар поини видео мондага, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби мошин гирен. мошини фурӯши навбатӣ дӯстони азиз Toyota Corolla аст ки дубайский соли барои 6 2009 сола ки сӯзишвориш бензини холия, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дӯстон 4 та баллони пачка, 4 та диска, кондиционер, электропакет, салон тоза, ягон камбудӣ надорад, мега соҳиб шуд. хай бештар маълумотша аз худашон мегирен. амихел сафеди радноиш, амихел сафеде ки бе ягон сарапи, ягон пӯшидагӣ надорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 70000 сомон, ки боз арзон мекунем, мега нархаш 68000 мега нархи ахираш мешавад. хай кадомтон агар бо савдо кадатон агар дилшон наёфтатен, бо мумкин арзон мекунем, ки нархи ахирша 68000 мешавад, мега соҳиб шуд. рақамҳошон дар поини видео аст ки метавонед бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин мошин гирен. шумо агар хали мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед ки дар номери имо WhatsApp рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. мошини фурӯшӣ аст. бардорон ВАЗ 2107 аст ки соли барои 6 1993 сола сӯзишвориш
бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш 6 литр коробкаш механика. Мошин мега дар ҳолати миёна мега соҳиб шуд, ки дар ҳолати кори миёна мега соҳиб шуд. Мошин мега бе ягон камбудия, яъне ки 100% 4.50% дискаҳои худаш салоншам тоза мега маска мега ба ҳамин хотир мефурӯша мега уже 9 см буда билет дошта то 9 агар каси хара мега метия мега бо муомила мекарданд. Мошин айни ҳол қарор дар ноҳияи ҷайҳун, ки ноҳияи дӯстӣ чӣ мешавад ноҳияи хобҷини Кул Дустони Азиз. хай бо дигар маълумот шавед. нархаш 7500 сомон, ки муомила мекунад мега соҳиб шон то 9 вақт дорен. кадом дӯстон агар ки мехаранд рақамушон ҳаста метавонед зангда бештар маълумот пураша аз соҳибшон гирен. хоҳиш мекунам ки лайкотон намоне ва видеонавори моро дар имоатон палиса кунен. раҳмат барои дастгириотон. мошини фурӯши навбатӣ аз сарбардор як тадига аст Opel Astra F, ки дар кузифи седан соли 6 1993 сола, ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. мошина як дона суръатша роӣ кардаган. хай дигар маълумот чахтон мегирен. 4 диска, 4 балони 70% хадавои радной краска, ҳамин олучаги сурх. бештар маълумот дӯстон аз худашон айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ тарафи Қурган, тарафи Чапаев, яъне ки Калхозобод мешавад. кадоме ки медонад. нархаш 15000 сомония мега, не ки фақат савдо дар назди капот мега. ба телефон савдо умуман намешавад. кадоми шумо агар мехаред мошина рафта аз пеш мебинем мега, баъд савдо мекунем. маърамат рақамошон ҳаста, метавонем бештар маълумоти пураша аз соҳиби ҳамин седан зангда худтон гирен. марҳамат. мошини фурӯши навбатӣ аст дӯстони азиз. Toyota Mark II аст, ки бисёр шумо хоҳиш мекунед. соли 6 1998 сола, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 2 литр, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балони 50% хадавои электропакет радной краска, яъне ки дар ҳолати кория мега соҳиб шуд. бештар маълумота аз худашон мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 30000 сомония, ки бо арзон ва муомилаи хуба мекунем мега, яъне ки сум дар кор мега. ба ҳамин хотир мошина фурӯш намудиянд. рақамошон дар поини видео аст. кадом бародарон ки агар мехоҳед мошин дар кор бошад занг занен, бештар маълумота аз худашон гирен. кадомтон агар бародарон дар канали мо обуна наштуда бошед, обуна шавед, подписатсия кунед ва чӣ мошине ки ба шумо дар кор дар комментари нависед, пешкаштон мемонед. Daewoo Nexia дӯстони азиз, соли 6 1996 сола, ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. мошин 4 балони 60, 4 калпак, 4 электропакет, яъне ки ҳамаш кор намекунад мега. хай бо дигар маълумотча мегирен. мошина сасиянаш хуба мега. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархаш 9000 сомония, ки бо ҳамирам арзон мекунад мега. ай 9000 сомонӣ боз муомила мекунад. моторашам 100%. дӯстоне ки ҳамхали Nexia арзон пурсида вариантҳои хуб, агар ки ба шумо маъқул боша, рафта мошина ай пеш бинен аввал, баъд савдо кунед ба телефон. мисол савдо намешавад мега соҳиб шуд. хай ҳам шумода фикрда ҳам иёда ки ай пеш рафта бинен. маърамат занг занед, бештар маълумота аз худашон гирен. ҳамин болои капотне ки камтара кор дошта, хай бо худтон бинен. бародарон марҳамат. Mercedes Benz C-класс дӯстони азиз, бо ятайга сечка соли 6 1994 сола, ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 8 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор мега соҳиб шуд. мошин 4 балони 80% ҳаста мега. 4 дискаҳои рамашка, мотор хуба, электропакет, радной краскаи сафед ба ягон камбуди, ки 4 поин худ электропакетай. мошин салон тоза мега, бе ягон камбуди, пусидагӣ надорад. радной краскаи сафед, номерош транзит. хай бо рақамошон аст, дигар маълумот ча мегирен. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Исфара. нархаш 45000 сомония, ки боз арзон ва муомилаи хуба мекунем мега дар назди мошин, дар назди капот. маърамат дӯстоне ки агар ҳамин ноҳияи Исфара бошед, ки рафтатонанд, мошини хуб аст, ки статсионашон медонен. бештар маълумота рафта гирен ё ки бинен, занг занен, худтон фаҳмем. бо Hyundai Starex дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекардед, Hyundai Starex баҳри шумо омода кардем. соли 6 1999 сола, ки сӯзишвориш дизел, объем мотораш 2 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб шуд. мошин мега як сола ҳуҷҷат дорад. 4 дискаҳои ай худо, 4 балонои 60% радной краска, салоншам мега тоза дар ҳолати кори қарор дорад.
дигар маълумотот дӯстон азиз ай пеш рафта мебинем ки хитон чӣ мекунед. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 23000 сомон яки муомила ва савдо мекунем. Мега дар назди мошин дар назди кабуд тоқа сум дар кор мега вариантои алиши намеша тоқа сум. Маърамат рақамошон аст бештар маълумотро занг зада гирем. ВАЗ 2107 дӯстони азиз, яъне ки мошини молодёжники солои навош. соли барошаш 2010 сола ки сӯзишвориш бензини холияи мошин умуман газ задагӣ нест, такси пакси ягончи задагӣ нест, мошин дар дуруни шаҳр гаштагиае. сӯзишвориш бензини холия объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 дискаҳои худ, 4 блони пачка, ходовой, яъне ки ҳамаш қоидаега мошин ягон сарабина, ягон меличовка раз худам надорад. Хай бо бештар маълумотша аз худашон мегирен. мошин айни ҳол қарор дар пойтахт дар шаҳри Душанбе. нархаш 23000 сомон яке боз муомила ва савдои хубам мекунем мега дар назди капот. маърамат рақамошон дар поини видео аста. бештар маълумотша метавонед занг зада гирен. мошини фурӯши навбатӣ модсон аст ВАЗ 21015 аст ки соли бароишаш 2001 сола сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон. мошин мега яъне ки 1.6 инжектора 1 сола ҳуҷҷат кардагиае. хоб не ки мошина мега ба дискаҳои простой ки мефурӯша мега и дискаҳое ки ҳозир аста ира наметия мега қатишон. хай агар нарх навод то қатитон метия хабу дигар маълумот не ки камтарак меличовка мега кор дора мега намедонам чӣ дар назар дора меличовка кор доштае. мошин айни ҳол қарор дар шаҳри Хучанд. нархаш 11500 сомон ки дигар ҳамаҷур 100% мега 4 блонош 80%, ходовой салон тоза бе ягон камоди раднои краска ки сайснаш мега беҳтарина соҳибшон. дӯстоне ки агар ин мошин агар харидатон агар рафта бинанд рақамошон дар поини видео аст. дар шаҳри Хучанд бештар маълумотша аз худашон рафта мегирен ё ки занг мезанед. дӯстони азиз шумо агар ҳамин хел мошинҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои фурӯшӣ, замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯхтан барои реклама дошта бошед дар номераи имо васаб роикунед сураташа мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. ин буд ки 12 мошин пешкаш докардем то видеои оянда. худои нигҳбони ҳамаи шумо то видеои оянда.